салом алейкум. Дар ҳамин бинои 16 этажа пеши вавилон се хонагах хона фурӯшӣ дорем. аз дари даромад санузел сар мешавад. марҳамат тамошо кунем ва ба хонаи якум меравем. мо хонаи якум ҳам санузели худша дорад, ва балкони калони 6 метра. марҳамат, балкона нигоҳ мекунем. балкони 6 метра дарозиш барош 1 метр мебошад. масоҳати ҳамаи хона 105 метри квадратӣ мебошад. аз ҳуҷҷатҳои хона шартнома ва бо ширкати сохтмонӣ дорад. таъмири хона нав мебошад ва хона бо чизу чора фурӯхта мешавад. ба хонаи дуюм меравем. марҳамат, хонаи дуюмро тамошо кунем. хонаи сеюмам тамошо мекунед. ҳамаи хонаҳо тиреза дорад ва кондитсионер. кухняам сар мешавад. мана кухня тамошо кунед. ба рақамҳои монагӣ телефон кунед, маълумоти бештарро гиред